акаҷон инами хуарчамай ай Қурғонтепа ноҳияи Бахш Савхози Киров чорум Адлени Худойназаров Сарварби Раҷабович амира ана як модари пир дорум падарам ки дунё гузаштаги як модари пир дорум ай фикри амира на шав ховай на рӯзай ами модар ки хов набоша фарзанд чӣ хел хов мекуна ба хотири Аллоҳ ҳамин кор дая дастгиримон ки акаҷон Худойназаров Сарварби Раҷабович соли таваллудаш 1988 неми акаҷон ватсапи май ами 24 соат гирона ягон хабар кишид як ба хотири Аллоҳ акаҷон як дастгирӣ мумкине ами галасавои марам ки моне тамоми мардуми ҷаҳон ки бишнаванд ана мо як бародари хоҳар гум кардаем сокини ноҳияи Бахш Савхози Киров чорум Мадлени номи хоҳарам Худойназаров Сарварби Раҷабович 1988 таваллудш. Ассалому алейкум дӯстони азиз, худованд хайртон тиҳад. Мутаассифона айсаи кори зиёд муна вақт надоштам. Ман худам монтаж мекунам, ман худам сиёмка мекунам. Ягон кас мақсад мана монтажи сиёмка видеоҳо мана мекунам, вақт намеёбам ҳама смсҳоро ҷавоб бахшиш. Ҳамин нафаро як хоҳарчаи бародаре ки мебинӣ гум шудагиан дар гуҷое боша аҳли байт кофта ҳастен, илтимос дастивиаз бирои бачаҳо аз шумо хоҳиш мекунам ҳамин навора максимал на дастгирӣ кунед, лайк комментария то паҳн шава. ба хоҳиш мекунам ҳамин баъзе зану шавҳар ҷанҷол мекунӣ чикор кунӣ шавҳарта наброр дар интернет напарто аз назари акаву додарош парто. Мақсад баъзе хоҳаро занг мезананд шавҳара парто бада мепурсед зани дуюм сеюм баъд бародарон шуморо хоҳаро ними раҳ накунед. мақсад вақти зана мегирӣ фикри хоҳару духтари хита бикӯ баъд хоҳаро ози мақсад хоҳаро мебуранд ки моро парто шавҳар мукофта ҳастем бачаам касалай дар ҳақиқатан фарзандои зани якум фарзанд будиян ай дуюм ё сеюм набудиян ба ҳамон хотир ба қадри ин неъматҳое ки Аллоҳ додаи ту бирасеву фикри хоҳарои мардумам кунем дарк зади деворта мезанам. худо ҳамаи моро ҳидоят кунад. илтимос видеоро паҳн кунед.